Патай саре амҷадаи ту хона надорӣ? Я стакан дига биёр мехӯра мерам. Сози хуби брат, ту озмада ганда дар корӣ. Тез дафша амҷа ки нафуридима. Чӣ хеле ки надидам ба хубӣ нашидеста, ёз ба маҷбурӣ кора ҳал мекунем. Дидесам ки чӣ хеле ки вазъиятот вазбинай. Нахораса махаам хеле боша. Ма қайтии ҷону менам. Нахоҳӣ ки вазъиятот тамоман вазбин шава, пешниҳод мекунам ки фикр кан. ма ай ҳама одамои наздик ма ай даст метиҳам. Ба омада чӣ? Ту дунёи худта ҳамин хел кардия? Я бор дига бигӯ. И патир аз ҳамаха дунёи худча нобуд кардагия. Худат мегӯӣ ки чӣ гап шидагия ё ки история қафо гардонам? Хел рафтем ки бисёр гап задем. ма тамоман дунёро наҷот дода наметонам. Не ки ту метонӣ. Ма қаҳрамон буда наметонам. Ту яке ай одамои хебедӣ. Ай ҳама калоншон. бовар ки қариб сараш медодум. ана и мода дар кор набуд. Баъд саги декболча бо яке ҷо пайдо шидай. Ганда зур рафтестай ку. ягон кас зинда намера айҷа. Ягон кас зинда намера. Ана мехе. Дэдпул ба наздикӣ.